расман муҳориба дар вазни миёна. Роберт Уитакер зидди Марвин Виттори рӯзи 3 сентябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаани доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулуслу 3 дар 1, капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати Шифофармо дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад мегӯяд ки Ҳамзат Чимаев барои ӯ аз Колби Ковингтон дида рақиби хатарноктар шуда метонад. Ма фикр мекунам ки аз байни ҳар дуи онҳо Ҳамзат Чимаев рақиби сахттар шуда метонад. Колби рақибони худро бо шарофати тобоварӣ шикаст медиҳад. Амма бошам нафаскашии хуб дорам ва ӯро манъ карда метонам. Ана бо Чимаев боша ҳамаи кор баръакс аст. Чӣ хеле ки дар муҳорибаи охирони ӯ дида тавонистем, тобоварии ӯ сустар аст. Аммо Ҳамзат қувва ва зарбаи сахт дорад. Колби қувваи сахт ё ин ки зарбаи сахт ё дар замин сахт нест. ӯ ягон чизи махсус надорад. Ана Чимаев зарбаи сахт дорад ки метавонад бо як зарба рақиби худро ба нокаут рой кунад. ҳамчунин дар муҳориба зидди Бёрнс Ҳамзат нишон дод ки зарбаҳоро хуб бардошта метавонад ва ӯро ба нокаут рой кардан осон нест. барои ҳамин ман фикр мекунам ки Ҳамзат аз Колби Ковингтон дида рақиби сахттар аст, гуфтааст Муҳаммад. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера дар якчанд саволҳои мухлисонаш ҷавоб дод. Ана чӣ гуна буданд саволҳо ва ҷавобҳо? Мухлис: эй чемпион, UFC аллакай ба ту хабар доданд ки рақиби навбатии ту кӣ мешавад? Чарлз Оливера: бале. Мухлис: кай мухлисон муҳорибаи туро дар Бразилия интизор шаванд? Оливера: соли оянда. Ана ҳамин гуна савол-ҷавоб буд дӯстон ва чӣ хеле ки мебинем худи Оливера мегӯяд ки UFC аллакай ба ӯ гуфтанд ки рақиби ӯ кӣ мешавад. баъди ин суҳбати Чарлз Оливера, Ислам Махачев ба ӯ муроҷиат карда чунин навишт: Чарлз Оливера, ту дар куҷои навиштааст Махачев. хотиррасон мекунем ки рӯзи 7 май Оливера дар турнири UFC 274 дар якум раунд Ҷастин Гейҷиро шикаст дод. аммо пеш аз муҳориба аз сабабе ки вазни даркориро карда натавонист, камарбандро аз даст дода буд. пеш аз ин муҳориба интизорӣ буд ки Ислам Махачев ва Бенил Дарюш бо якдигар барои довталаби асосӣ шудан меҷанганд. аммо акнун эҳтимол аст ки Ислам имконият пайдо мекунад ки дар муҳорибаи навбатӣ барои камарбанд муҳориба гузаронад. умуман дӯстон, айни замон UFC ягон эълон оиди ки рақиби навбатии Оливера мешава кардагӣ нестанд. лекин аз суханҳои Чарлз ва аз муроҷиати Ислам фаҳмида мешавад ки бо эҳтимоли калон барои камарбанди вазни сабук Ислам ва Оливера меҷанганд. дӯстон, оё шумо боварӣ доред ки рақиби навбатии Чарлз Оливера Ислам Махачев мешавад ё ба фикри шумо дигар кас? ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ян Блахович оиди муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Гловер Тейшера ва довталаб Ирҷи Прохаски фикрҳои худро баён кард. ҳар дуи ҷангваро ба ман маъқуланд, аммо ман ҳоло ҳам оиди Гловер Тейшера фикр карда истодам, чунки маҳз ӯ камарбандро аз дасти ман гирифт ва ман камарбанди худро аз дасти ӯ баргардондан мехоҳам. мебинем ки муҳориба чӣ гуна ба анҷом мерасад. шахсан ман Тейшераро мухлисӣ мекунам. медонед, Ирҷи ҷангвари сахт аст. ӯ стили ғайриоддӣ дорад ва хеле ҷангвари бақувват аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки шанси онҳо барои ғолиб шудан 50-50 аст. шояд ки ман ба он ҷо мерам ва муҳорибаи онҳоро тамошо мекунам, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Гловер Тейшера ва довталаб Ирҷи Прохаски аллакай рӯзи 12 июн дар турнири UFC 275 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.